салом алейкум ҳама каса хубен тенҷа инамҷа шогирд омад ёдаш додим ҳамин се хурда нигоҳ кунем бародарҷон ма чия нишон бутум инамира смазка кана накор нигоҳ кун ҳамаш маҳкама вале ман ҳамин сурати видеоша мемонам гусиниша чӣ хел смазка мекарда и система дора системара нигоҳ кунед инанами централия ҳамин централи рафтага ҳол ма шумо нишон метавам якҷо ҳамин смазка мешавад просто ҳамин барои удобства агар ки ҳамин одам набурояда экскаваторши погнали рафтем каса права экскаваторши даркора ман ама номерои телефони ма 8 921 908 0748 ватсап кор мекунам просто бинавин соҳиби ҳамин права мешавад ана ма дар як видеом гуфтагим ки инҷа смазка мекунем не ки мо иҷара ҳуй кардем бародарҷон айҷа салидора пур намекардем дар волво ҳам хеле дорада сатилча дора салидора пур мекунем ман шуморо ҷоша нишон метавам ёфтемаш ина нигаҳ кунем как говорится век живи век учись ай ина миҷаш мемонда бародарҷон ина ми шприса ина нигаҳ кас и анами система мерава ҳамон боло фаҳмиде бародарҷон ана поворотни круга мози нишонтон метавам ҳам бона я смазкаш кунем инам хел нигоҳ ку поворотни круга якҷо смазка мекунем ва айнаи поён ози нишонтон ина поворотни круг ина тари пробка дора пробка пластмассаи нишон наздиктар сиёҳ накун ина нигоҳ кун ба шогирдам дарси бепул мешавад нигоҳ кун ина иҷа поворотни круг ина мирам хе мемонӣ бародарҷон ина нигоҳ ин смазка мекунӣ 1 2 3 инам хе смазка рафтеса бародарҷон дидӣ баъд аиш мегирӣ бо иш намекунӣ ина ана ина дуромад дидӣ вақти намедура ай барош мезанам мебурам ина инам хе ягон ҷои фанду фреб ягон ҷои қинишаш и ҳамин экскаватор барои ҳамин одаморо ки агар ки ҳамин тӯр азоб накашӣ удобни бошад инам хе салом алейкум бародара аз номи канали Кайзоир мо экзамени барои права велики люки яъне ки псков омадем ва ин правара гирифтем бе ягон фанди фиребе бародаро ина бо ҳама касоби атметика ва категорияш бародаро ягон чи боша муроҷиат кунем ба Кайзоир хизмати чизе ки боша буд мекунад ягон чи боша марҳамат бародаро муроҷиат кунем реални будаги корака